салом ба кулли мухлисони канали Самбой ТВ Екатеринбург. Ман Парвиз имрӯз дар Душанбе сомониро пешкаши шумо мекунам. дар ин ҷо хеле вақти кӯтоҳ барои чароғакҳо аст. дар позитсион бениҳоят мошин зиёд аст, такси зиёд аст, техника автобусҳои зиёд ва нав аст. сомониро ман пешкаши шумо мекунам, бо мо бошед. имрӯз рӯзи 9 май аст. ман дар худи маркази шаҳр пеши исмоили сомонӣ ба навор мегирам. Ҳама ин телефонро ваши документы. Съемка камукина? Съемка камукина? Айтна пристестам. Айтна пристестам. Ма робари тем тогда. Ками смена да бушам рапорт. Смена да нести? Салом алейкум ба кулли мухлисони канали Самбой ТВ Екатеринбург. Бародармон актер дар канал дар кинои беҳуда кушти маро. Самоте хуба? Барсаза? Як ҷо бурмади? Екатеринбург тамошо мекунем. Тинҷа. Я фургардон. Ой, бу ичка ич намегам. Бестан съёмка кунем, ха? Шам чиқа мерава? Видиш, наҷо рафтеста. Дар сай китфат бигирафти. Сай китфат даб гирафти. Бародарон, имрӯз бародармон ки аз кинои Бузабакиш дар ин ҷо оператори бошидааст. Суратгирак аст, биен сурат ҳама бигирем. Рафтем амрои ман ҷода тамошо мекунем худи Исмоили Сомониро дар ин ҷо ва пешкаш мекунем ба тамоми ҷаҳон ки онҳо бубинанд ва ба тамошои ин манзара биёянд. Чӣ дорад дар ин ҷо? Бародари азиз, хуб бисёртар шумо дар ин ҷо кор ва фаъолият мекунем.